theforest.com. ассалому алайкум дӯстон азизон ҳаводорони барномаи зинабазина ва илму дониш. имрӯз мо дар меҳмонӣ бародар доди худо қарор дорем ва бо бародар мехоҳем ки як мушкилиро баррасӣ кунем ки ин доғи ҷомеа аст, доғи рӯз аст ки бисёрио шумо ира барои худ гуфта гузаштагием ки хондан чӣ фоида аст. Масалан ман хондам, меён ки фалони хонд, беҳмадон хонд, чӣ шидем. Албатта мо ира имрӯз қатъи бародар нишон доданем ки яъне бародар имрӯз рақиби мо шудааст, мехоҳам ки моро нишон буда ки ай хондан ҳеҷ фоидаи нест. Яъне ман тарафдори амо бачакҳое ҳастам ки мегӯянд ай хондан чӣ фоидае. В общем ма суханоеро мегӯм ки бисёриҳо мегӯянд ки барои чӣ, в общем мефаҳмонам ки барои чӣ ҳамин гап пайдо шуда ва барои чӣ ҳамин гапа ҳама қабул дорану придерживаются. Хоб бибинед он ки ин гапҳое ки шумо мезанед гуфтаи русо отчасти, яъне як тарафи дурустам дорам, аммо ин муаққатӣ аст. Яъне муаққатӣ чиро мегӯянд времени аст ки имрӯз ту ин гапа мезанӣ, ту ҷавонӣ, чун қувват дорӣ, масалан ҳайбат дорӣ, 5-10 сол пас ӯ қувват ҳайбати ту мегзара ва оила барпо мекунӣ, табиист ва бачаи ту мебиёяд мегӯяд ота мара дар синф фарз кардем дар забони русӣ ҳам хеле мисол додам, ё ки ҳам хеле масъала омад мада, ё ки як формула омад, ҳамира чӣ гуна бояд будонӣ. Дар инҷа албатта чӣ кор мекунем? Анамиҷа ба ҳамон гапҳои гуфтагии шумо иштибоҳи шумо бад мебурад. Хоб худат чӣ гуфтанӣ дар ин мавзӯъ? Устоди гиромӣ, в общем агар ки аз тарафи умумӣ бигирем, бале ин гап нодуруст аст, яъне хондагиҳо чӣ шидаанд. Лек аз тарафи ҳозира бигирем ва аз тарафи положения ҳозираи ҷаҳон бигирем, на самом деле хондагиҳо чӣ шидаанд устод? Ҷаҳон анака ҷаҳони муосира бигирем. Бибинем ки ҳамун самараи хондагиҳо ҳаст ки масалан имрӯз мо ту дорем баҳс мекунем. Масалан барои чӣ самара? Ҳамин сабткунак, яъне ба истлоҳ камера, ҳамин самараи ҳамун одамое буданд ки фикр кардан, илм кардан ва ихтироъ кардан. Ям як самараи ҳам аст. Фикр мекунам именно ҳамин камерара ин соопитум омадаги эксперимент, ҳамун фотографҳо бисёртар, в общем ҳамира обутоб додагиянд ва ҳозира результате ки аст ҳамаш ай таги дасти ҳамун одамое ки ҳамира испитат кардагиянд. Лек ба хондан бовар кунед, ира испитат карда намешед, ира вақт испитат кард ки шуби ира нуқтаи назари илмӣ мегӯянд. Бале дӯсти азиз, мо ира рад намекунем, аммо ира нуқтаи назари илмӣ мегӯянд ки ана шумо ана ми чиза ба назар бигиред ки халқ, яъне бисёри бародарои ма гапи хондагиҳо чӣ шидан, именно мактаб хондану донишгоҳ хондагиҳо чӣ шидан мегӯянд ва ё намегӯянд ки типа вообще нахонен, китоба нагирен. Лек ҳамин опыт худаш хондан ай. Хондан маънош чия? Информатсияро получат кардан. Яъне як кас мерава штукатура мекуна ва уже гӯё хондест ай. Устод понятияи хондагиҳо чӣ шидан, именно университет хондагиҳо, мактаб хондагиҳо чӣ шидан, именно гап ҳамин ай. Ва имрӯз ма баҳс бо шумо барои дорам ки чтобы понимать кунем ки ва ё результат надидестанд дар ҳамон одамое ки ва ё университету мактаб хондестанд ва именно Тоҷикистонда. охи инам дӯсти азиз иштибоҳ барое ки ҳамон одамое ки дар ҳамин мантиқ ҳастанд, онҳо худ самара доранд. Масалан ӯ 11 соле ки дар мактаб хонд, хай ягон имконияте набуд дохил шидан дар ё ки ягон имконияте набуд дар зиндагӣ, аммо бо як сабабу василае имрӯз намедонам Русия рафт, Украина рафт, Аврупо рафт, аммо ба ҳамун гая гарда ки сатҳи дониши худаш як кора ёфт. ҳамун хеле ки қайд кардӣ шкатур. Вақте ки вай шкатур кард, як масалан як одам омад дидактора гуфта ки шкатур карда метавонӣ? Биё аз шкатура бо болотараш бигзар. Масалан як сварка бикӯ, як чӣ дига бикӯ, ба оҳиста оҳиста ямаш дар ҳама чорчӯбаи илм дохил меша. Илму дониш, яъне ки барои чӣ мегӯянд дониша талаб кӯ. Яъне дидеси як одам як кор кардеса ҳамонро ту мебинӣ. Агар одамое ки мантиқан иштибоҳдан ё ки аз хондан чӣ фоида не бародаро, ира шумо умуман ҳамчун як мавзӯъ нагирен, умуман нагирен, чун ҳар як чиз шумо мегуфтен ӯ одамое ки мегуфтанд масалан 5 сол 10 сол пеш имрӯз онҳо доранд иштибоҳашонро қабул мекунанд, мегӯянд иштибоҳ будааст. Чӣ гуфтанӣ дар ин мавзӯъ, чӣ гуфтанӣ худо? ма боз ба ҳамун теорияе ки хондагиҳо чӣ шидан такя мекунам ва просто мо метавонем
суханои хушруқати бугем ки хондагиҳои хеле шидан лек ҷомеа як характер як як қолабе пайдо кардаги ки дар онҷа ҳамин қолаба меяд ки то бачашум набинанд ҳамун результата ва ё бовар намекунанд яъне то ҳозира ҳами давраи шӯравӣ намедонам чизе ки худам эҳсос кардам аз соли 2000 то ҳозира кадоме ки хондай вобшим чӣ шидан ягон результат додан вобшим одамое ки вобшим результатҳои зуд дорагиян ва ё хондагиян мисол ҳозир ҳамаи популярни одамо киян дар ҷомеа хонагиҳошона ки пӯшондестай ки хӯрондестай акиҷа ду тақсиман бале мо намегем ки не чун агар мо аз кулли тоҷикистони соҳибистиқлол бигирем бародарҷон мо як ҷомеа ҳастем ки навҷавонем яъне як дарахте ки масалан 50 сола боша задани ӯ чӣ хин аст як дарахте ки масалан 10-20 сола боша шикастани ҳеҷ чи нест мия метлитониш чапа мекуна яъне агар ин нуқтаи назар бигирем албатта иам бо як хатогӣ эҷод мекуна барои чӣ масалан худум мо замони истиқлолиятем албатта мо медонем ки тоҷикистон ҳам ҷавон аст мо ҳам ҷавон ҳастем аммо дар асоси ҳамун иштибоҳҳо мо имрӯз дидестик мо пешравӣ кардесем худу масалан ва ғайраҳо албатта ӯ бачаҳое ки масалан гарчи ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд як бор мераванд мебинанд ки масалан ягон самараи неки наметиҳанд мегаранд меоянд намедонам дар ягон ПТУ дар ягон техникум коллеҷа як ҷода дохил мешаванд ҳунар меомӯзанд ба мисли масалан сварщика токар слесара механик ба мераванд дуюм бора мо хелиёша дидагием дуюм бора мераванд ба як механик дар як масалан корхона кор мекунанд ки механикан мошин соз мекунанд ва мошин соз карданам як илм аст охи агар мо бигирем дар асос бигирем яъне иам гуфтанем ки иам нуқтаи назари иштибоҳ аст имрӯз ҳамаи шумо медонед ки ҳатто ба ёдам ҳастай бародарҷон соли 2015 сол як қонуни расмӣ дар русия қабул шуд ки кадоми забони русиро намедонад то замони то асри 2015 сол ин қонун набуд ва ҳама метавонист ки бирава аммо баъди 2015 сол яъне аз соли 2015 сол шурӯъ карда имрӯз мераванд фарқ надорад тоҷик аст узбек аст намедонам қирғиз аст озарбойҷонӣ аст ҳатман забони русиро меспора ва имрӯз мо мебинем бачаҳои тоҷик аллакай фаъол кардесиян забондонӣ фикр мекунам ҳамин қонун просто бо як намуди дар россия бо як шохаи коррупсияи нав сохт ки бо бачаҳо суметан боишам мегзаранд беғарзи я масалана бо инҷа мерасонам ӯ бачаҳое ки масалан фарз кардем ки ҳамн бачаҳо устод агар ки ба цифра бигем 90% фарз кардем ки ӯ 90% масалан ина гирифт ба худаш як патента гирифт ё ки дилхоҳ ҳоҷати лозимиро гирифт аммо ӯ забона намедонад масалан дар як ширкати бонуфуз кор даромад Устод вай уфтаган ки амҷара штукатурка братаныш айтаныш гап мезанад и қадами аввал аст и дӯстязи қадами аввал аст баъд дуюм қадам сеюм қадам да ӯ танҳо бародарашу чӣ хеле гуфти братаныш доимӣ нест қати ма барои чӣ мегӯм и корҳо и гапҳо и нуқтаи назар и ақида муаққатӣ аст барое ки ма ба ёдам аст худат дар як мавзӯъ суҳбат карда будем гуфте ки вақте ма як замон рафтам дидум яъне ки дидум ба хулосае омадам имрӯз омадам дар тоҷикистон тиҷорат дорам мо утвори ку медонем миллионҳо одамо ҳастанд ки меран имрӯз устод ма айтани бародаро гап зестам ва точкаи зрения ва ёро гуфтесам ки ҳамун ҳақиқатҳое ҳастанд ки ҳамун ҳақиқатҳоро мо камтарак нигоҳ намекунем яъне ва ёда вақти хондан нест дига не бародарҷон ана ман дар инҷа бо гап мезанам нигоҳ кунед имрӯз як шароити шидагӣ дар замони асри 21 имрӯз дар дилхоҳ донишгоҳи тоҷикистон алалхусус дар донишгоҳи мо донишгоҳи миллии ҷумҳурии тоҷикистон факултаҳои фосилавӣ таъсис додагӣ яъне ӯ бачае ки муҳоҷир аст аммо сатҳи донишш мераса ӯ ҳангоми дар тоҷикистон будан яъне бибинед ки як дар мавзӯъ яъне мавзӯъ тавлид мекунад ку метавонад ки биёя вақти хича беҳуда ки на фораша сарф куна биёя ба ҳазор документоша таҳия куна тахт бикуна биспора дар дилхоҳ факултае ки мақолаша яъне ихтисос мехоҳад намедонам программист бишава ягон биолог бишава намедонам дилхоҳ яъне шумо гуфтанед ки як неямоа меоянд тоҷикистон бале метавонанд ки ва барои бояд дониш дошта бошанд ки дохил шаванд не я дохил ҳатман аксарияти мо дониш дорем фақат равия ва роҳбалад надорем худо дира медонӣ яъне ки як одаме ҳаст ки дониш дора мешинаву мунтазир як роҳбаладе аст ба мисли як ниҳоле ки
буромадагӣ аммо муҳтоҷ эҳтиёҷ ба чӣ дора? Ба об рехтана, ба обу тоб карданаш. Ана бибинедтон бародаро, инӯ бар кулли шумо мерасонам ки имрӯз барои ҳамамон имрӯз як имконияти зур ғалтидаге ва ман доимо мегӯм ба ҳайси шӯхиам боша, мегӯм кадоми ин имконията истифода накунем. Имрӯз имконияти ҷумҳурии моро, яъни ватани моро, меҳани моро кур мешавад. Ё ин ки кур шидагӣ аст. Барои чӣ? Омадӣ ина имрӯз барои самти шумо мерасонам. Омадӣ диди худут хулоса кардӣ, дар дилхоҳ донишгоҳ дохил шидӣ ва мегӣ ман ина масалан пас аз 1 моҳ 2 моҳ мерам Русия. Дар Русия имрӯз то медонам ки телефон самараи замони илму технология пешрафтара бинед ки шумо мегӯед ки аз ин фоидаи нест, аммо ҳаматон дар дастон накам аз телефонҳои Samsung намедонам дигар телефонҳои яъне ки пешрафта дорем ки интернет дора, YouTube ина моро дорем тамошо мекунем. Ҳамунҷа метавонед ки бо ҳамун саҳифаи хита бигирӣ, коди хита бигирӣ, будрои дар дохили донишгоҳ дарсота бухонӣ, дарсота бинӣ, мавзӯре ки нафаҳмидӣ бо воситаи интернет бибинӣ, таҳлилш кунӣ, сарукор кунӣ. Фақат ҳамун рӯз мебиёд, масалан ҳамун моҳ охири солда 20 рӯза меғалта, 25 рӯза меғалта, мебиёӣ ҳамунҷа ки то ин ки устодо биён ки ту ки масалан Абдуллоев кист, бибинанд қатъи ту рафтомад кунанд, яъне гуфтушунид кунанд, баҳои туро битиҳанд ва пас аз 4-5 соле ки ту дар муҳоҷират ҳастӣ, азоб мекашӣ, танқид мекунӣ, гапҳои фасеҳ мезанӣ, яъне гапҳои қабеҳ мезанӣ, 5 сол пас ту мебиёӣ дар даста дипломи олиро метиҳанд, ту метавонӣ мераи намедонам дар як мактаб, дар як корхона инженер кор мекунӣ бо дорои маълумотот, яъне дар як мактаб кор мекунӣ, хай дар дилхоҳ ҷое ки хита мақбул ва ӯ ихтисосе ки худат гирифтагӣ. Ина бародарҷон бо як нуқтаи назари замони муосира ва ин имконияте ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо ва шумо яъне имконият пазируфтааст. Имконият ҳамин сол устод чанд кас давталаб шуда, чанд кас гузашт, чанд кас нагузашт? Имрӯз агар фақат аз донишгоҳи миллӣ умуман ака уҷа ҳар хел мебарое ки аз таҳсилотҳои коллеҷу техникуму фақат донишгоҳи миллӣ чанд кас заявка дод ва чанд касаш нагузашт? Ака иҷои хеле ки ҳастанд одамое ки гузаштанд буҷавида, яъне аз тарафи давлат мехонанд, давлат онҳоро мехононаву нигоҳу бин мекунад ва онҳое ки худ пул меспоранд, яъне чӣ мегӯянд шартномавӣ. Иҷо буданд, яъне 50 дар 50 аллакай ҳама дохил шид, кадоме ки ният дошт дохил шиданд. Хобу барои ӯ бародарону хоҳароне ки имрӯз дохил мешаванд дар донишгоҳ, дар дилхоҳ донишгоҳҳо ва дохилшавӣ шумо на ба хотири дохилшавӣ аст ва онҳое ки мехоҳанд дохил бишаванд, шумоам алон яъне аз ҳозира омода бошен ки кадом ихтисос мехоҳем. Яъне мехоҳем программист бошен, бухгалтер бошен, инженер бошен ва ғайра бошен. Аллакай теоритона бинен, вақте ба ихтисоси худтон ки рафтен, ба кулагӣ, ба пурагӣ ӯро бояд шумо аз худ бикунен ва баъди 4-5 соли хондагитон мутмаинан, яъне дил ман худо дина масалан сардори як ширкат ҳастӣ, ман пеши худо мегӯям ака ина ма бухгалтерам, пешат меом диплома нишон метавонам қатъи мусоҳиба мекунед қатъи шумо ва шумо дар натиҷа мегӯед ки бале ман шуморо мегирам, барои ки шумо ҳам донишманден, ҳам як кори метавонед, ман ӯ кора айҳудаш мебурам. Гарчанде агар ки ман намедонам дар муҳоҷират бошам, аммо аз пайи ӯ вақт бародаро ӯ як баҳона мегӯям ки ӯ баҳона аслан бигирем, барое ки вақт ҳама вақт дорем. Ман аз як олими донишманд барои шумо мисол биёрам, мегӯяд ки ман фақат дар истгоҳ, яъне дар остановка, дар мавриди ҳамун дар мавриди интизорӣ ман забони фаронсавӣ омӯхтам. Имрӯз яке аз олимо гаштам. Бибинед то 10 минут мега 10 дақиқа истода меда дарав китобчаро мегитам, ҳамун калимаҳои фаронсавӣ меомӯхтаму фаронсавиро аз худ кардам. Яъне бародарҷон ина мо барои самти шумо бозам расондам. Хоб дар охир чӣ гуфтанӣ ҳастен? Марҳамат барои кулли шунавандаҳо ва дар охир гуфтанем ки палубо мо қад бародаронмон ба ҳеҷ чиз розӣ нестем ва ин шароитҳоеро гуфтен. В общем бо камтарак темаҳои фундаментални дора ки ҳамво монеа мешаванд ки бародарои мо ҳамин системаи фосилавӣ қатъи корубор накунанд. Лек нашод хондагиҳо чӣ шидан, оли ҳамин мавзӯъ кушода мондагие, чунки хондагиҳо чӣ шидан. Шумо агар ки бутонен соҳбатам биёрен ки ки хонда буд не хеле шид, ки хонда буд хеле шид ва ҳамон одам агар бутонем даъват кунем бигам ман хондум ин авози ман қадар сундарум хонагиҳо хеле мошинорум, агар ҳамин хеле карда бутонен, баъд мо бародаромон можад ягон чи фикр мекунем. Лек то ҳозира гапҳои мо фақат теория.
خب شد دوستان عزیز منتظری همو یعنی که آینده بحثی ما باشین. ما هم آدمایی که مثلا به مثل خودم به مثل این برادر شما برادر ما و شما خوندن و چشیدن، ما هم آدما رو میارم که زینه به زینه خونده اومده چشیدن و در سهم خودشون امروز در یعنی در پیشرفت جامعه ما در پیشرفت دولت و ملت‌داری ما گذاشته ایستادن. خب منتظر باشید. یک چیز دیگر خواهد میکنم برادر که مرم نخوندم استاد، ما خوندن گفتگی انیورسیتت بود کردگی دیپلم داشتگی را یعنی فهمیدم ما دارای معلومات عالی دیپلم بیان بله مرم برای چی برادرم ما گفتیم ما نخوندگی استاد و ما پریمیر شدن نمیتونیم. ما در پریمیر و دمای در همو کسب خود چون همو دیپلم که دارن دیپلمش هم میاره همونجا چی کسب نسگه و همو کسب کار داره و همو کسبش زندگی داره، نه که این در اونجا کار داره و با دپلنیتل بیزنس داره یا نمیشه اون. خب ما شید ما ساحه می دانش هم میگیریم. بله. خب صحت سلامت و سربلند باشید و راه افتاده نباشید.